бузургтарин бойгарии давлат албатта ин солимии миллат мебошад ва солим будани он аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва равонӣ хусусан ҷавонон таваҷҷӯҳи асосии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. мо кормандони соҳа боварӣ дорем ки пешгирии ихтилолҳои равонӣ пеш аз пайдо шудани онҳо яке аз муҳимтарин вазифаҳое мебошад ки мо метавонем ҳамчун ҷомеа анҷом диҳем ва калиди он тарбияи ҷавонони қавӣ ва аз ҷиҳати равонӣ устувор мебошад. Созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ афзоиши ихтилолҳои равонӣ дар байни наврасонро тасдиқ мекунад ва ҳамаро барои баланд бардоштани устуворӣ баҳри бартараф кардани мушкилот ташвиқ карда муҳимияти муҳими муҳофизатӣ ва дастгириро таъкид мекунад. дар ин ҷо дар Тоҷикистон низ мо ҷавононро, омӯзгоронро ва оилаҳои онҳоро даъват менамоем ки ба ҳам омада барои баланд бардоштани устувории равонии ҷавонон талош варзанд то дар коҳиши бемории равонӣ таъсир расонанд. мо мефаҳмем ки танҳо инро ба даст овардан мумкин нест. мо дар ҳамкорӣ бо дигар вазорату идораҳо, мутахассисони варзида ва созмонҳое ки аз қабили ЮНИСЕФ як барномаи рақамӣ оид ба баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ бо номи Табассумро таҳия карда истодаем ва умедворем ки ҷавонони мо барои беҳбуд бахшидан ба саломатиашон ва бо табассум пуштибонӣ кардани қавитар шуданашон кӯмак мекунад. маълумоте ки дар барномаи Табассум пешниҳод мешавад на танҳо барои наврасону ҷавонон балки барои ҳамаи онҳое ки бо онҳо муошират менамоянд ва метавонанд онҳоро дар роҳи зиндагӣ дастгирӣ кунанд пешбинӣ шудааст. беҳтарин ҷиҳати ин барнома дар он аст ки он дар асоси натиҷаҳои гуфтугӯҳо бо наврасони тоҷик, шахсоне ки бо наврасону ҷавонон ҳамкории зич доранд аз қабили омӯзгорону равоншиносон ва волидоне ки танҳо дар фикри манфиати фарзандони худ ҳастанд ният ва таҳия шудааст. мо умедворем ки шумо ин платформаро муфид меҳисобед ва шумо низ дар бунёди миллати солим ва устувор бо мо ҳамроҳ мешавед.